САЛОМАЛЕКУМ ДУСТОНИ АЗИЗ, бахшиш камтара реклама барои пешрафти канал. Ман имрӯз мехоҳам бари шумо конкурсия бародарма тавсия кунам ки дар конкурсиш 50 приза бародаро, главни призош 3 мошинай. Як мошин Hyundai Accent, 2 мошин Daewoo Nexi, 3 мошин бародаро Daewoo Nexi 2, 2 Daewoo Nexi 2 бародаро бо якта конверти 10000 рубла, 6 конверти 5000 рубла, 10 конверти 3000 рубла, 10 конверти 10000 рубла, 20 конверти 1000 рубла бародаро, общий 1000 дона билет, уже ними билето рафта бародаро, нарх 1 дона билет 500 рубла барои хайрдори билету бародаро. Немҷа рақамои ВАТСАП Сбербанк меброя, сума да ВАТСАП парто сума да Сбербанк парто ин бародаро чекша да ВАТСАП равон кунен, билет чимо да мерава. Конкурси ҳақиқия ма силкаи каналша да зери видео мемонам. Бидроин да каналшон ОБУНА шин, айнои мо саломаш расонен, обод бошен. ба Умеда Парсаева чӣ шуд? Як рӯз қабл дар саҳифаи инстаграми Ҳодиса ТВ наворе нашр шуд ки дар он аз рух додани садама бо Умеда Парсаева иттилоъ дода мешавад. Як шахси наздик ба хонаводаи Умеда дар суҳбат ба мо гуфт ки алҳол вазъи худи бону хуб аст, вале нақлиёташ сахт осеб дид. Барои мо дӯстон муҳим саломатии Умеда аст, зеро мошин ёфт мешавад, гуфт ӯ. Умеда Парсаева соҳиби лоиҳаи бузурги интернет мағозаи Чарм ва яке аз блогербонувони муваффақи тоҷик аст. Хабари мазкур то ҳол аз ҷониби мақомоти Тоҷикистон тасдиқ ё рад нашудааст. Кӯшиши мо барои тамос бо Умеда бенатиҷа баромад. Талош мекунем то бо худи ӯ суҳбат кунем ва тафсилоташро ҳатман нашр менамоем. Ин буд хабари имрӯза. ҳатман лайк монда ба канал ОБУНА ШАВЕД. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.